Салом алейкум, бародаро. Ина соат уже 2:12. Ман намина касалма дидам. Дар хона ҳама грипп шуда. Бародаро дар ҷое ки боше ҳамеша тансиҳат боше, хонавод боше, эҳтиёт кунед худтона. Беморӣ гарини, беморӣ ганда омадаге, эҳтиёт бошед. Ина ҳама хуб, модар намешавӣ, хиста ва бемор тобат кунӣ омадем. Як ҷо омадем, бовар ку як хона ҳамаш бемор буд. Кӯдако ҳамаш қатъи аҳли байти корти ҳамаш бемор буданд. Ина сумкамон дар даст монина. Сумкаи сеҳрнок. Апа меғалдам чӣ хела? Ҳар видеое ки ман мегузорам, бародарои азиз, видео бо асосу бо далелан. Аки баъзе ҳолатҳое мешавад ки бемор иҷоза наметиҳад изо мекасад дар рӯи экран омада. Хай хуба, як ҷиҳат хуба ки нишон наметиҳи хубаю, як ҷиҳатига хай барои шумо як факти далел бошад. Хубтара барои баъзетон масалан чиз мекунӣ. Мисол меги ки худтона нишон метиҳед барои ҳамин барои бародаро эҳтиёт кунед. Ин шабида табидам ки ҳолу зора меғалдам. Хеле ҷавонро дастгирӣ кунед бародаро, ки ҷавонро ояндаи миллатанд иншоаллоҳ. Мизем мише. Або мише. Қариб лабове мише. Вот. Я наму хана как мерини ханекира, мерини ханекира бародаро. Уф. ҳамеша тансиҳат боше, хонавод боше, догу боше бародаро. ҳамин мора ҳамасам иншоаллоҳ ки хубае барои ҳамин бародаро. ба худо қасам, ҳамин сағира ҳастам ки мефурам ҳама вақт хубӣ кунам. Як рӯз як бародар хеле гапои гандамо гуфт. Раҳмат бародар ба гапои гандате. Лекин мо ҳеҷ маҳал ба вақти донишҷӯ будам. Як ҳамкурсам насиҳат ку никогда не сдавайся. иншоаллоҳ ки мо ҳеҷ маҳал агар книгаерам ба сар ояд, мо ҳеҷ маҳал чиз намекунем. ҳамеша тансиҳату хонавод бошед дӯстони азиз.